бахшида ба истиқболи ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар тамоми деҳаҳо ва маркази ноҳияи Шаҳринав корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ муташаккилона ҷараён дорад. таъмиру таҷдид ва наздикии 100 адад сохтмони иншооти таъйиноташон гуногун аз ҷумла литсей барои хонандагони лаёқатманд, кохи фарҳанг, хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳрав, биноҳои маъмурӣ, ташкилоту муассисаҳо ва ғайраҳо дар назар дошта шудааст ки айни ҳол дар қисми бештари онҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳринав 54 адад иншоотҳои хурду бузург ба нақша гирифта шудааст. аз он ҷумла иншоотҳои соҳаи маорӣ, тандурустӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, мактаб ва синфхонаҳои иловагӣ, биноҳои маъмурӣ, биноҳои баландушона, сарторошхона ва кошонаҳои ҳусн. аллакай дар қисмати зиёди иншоотҳои ба нақша гирифташуда корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар дораи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиноҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар деҳот, маҳаллаҳои аҳолинишин низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамъона бо сурат идома дорад. дар ҳақиқат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шаҳринав дар қисмати зиёди деҳаҳо сохтмони кошонаҳои ҳусн ва сарторошхонаҳо мавриди истифода қарор доданд ки аллакай мардум аз он истифода мебаранд ва бо корҳои доимӣ таъмин гардиданд. иншоотҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба нақша гирифта шудааст. мо мардуми ноҳияи Шаҳринав кӯшиш ба харҷ медиҳем ки иншоотҳои ба нақша гирифташударо бо як сифати баланди сохтмонӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. дар ноҳия саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар корҳои ободонию бунёдкорӣ хеле назаррас аст, зеро бо шарофати истиқлолияти давлатӣ, татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати мамлакат ва амалӣ гардидани барномаи дастгирии давлатии соҳибкорӣ барои пешрафти фаъолияти соҳаҳои мухталифи ҷомеа тамоми шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати мамлакат дар самти таъмини рушди шаҳру деҳоти кишвар, бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар марказ ва деҳоти ноҳияи Шаҳринав наздик ба 400 иншооти таъйиноти гуногун бо саҳми соҳибкорон сохта ба истифода дода шуд ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб дошта чандин нафарон соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштаанд.